Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе омадем ба молбозори ноҳияи Ҷиликӯл. Марҳамат, видеоро тамошо кунед, буқои калону майда ҳамаш ҳаст. Касе ки дар канал меҳмон аст, подписаться кунед ва лайк ҳам фаромӯш накунед. Калима иншоалло сар кардем. Буқа барои бастан 11,000 мега бо муомила дорад. На буқа 13,000 бо муомила дорад. Буқаи ояндадор, пародаи зурай. На буқа пародаи симентал. 20,000 мега бо муомила дорад. Бозор 18,500 нарх кардастем. На буқа 8,5 бо муомила дорад. Бозор 6,800 нарх кардастем. Ина буқаи ёш 7,600 мега бо муомила дорад. 7,600 буқаи средний. На буқаи средний барои бастон 8,000 мега бо муомила дорад. Буқа 8,5 бо муомила дорад. Бозор 7,000 нарх кардастем. На буқаи калони фарбе 10,000 бо муомила дорад. Бозор 9,700 нарх кардастем. На буқаи калони фарбе 12,000 мега бо муомила дорад. Бозор ина 94 95 нарх кардастем. Ду та буқа ҳардуша ина 16 000 нарх кидаистая бозор. Соҳибиш надода. 8000 нарх кидаистая. На буқача 6000 мега бо муомила дорад. Бозор 5100 сомон нарх кидаист. Kecha yesarcha ketdi yanga, bugun hali bugun berib beraman. Kecha yesarcha ketdi. Буқаи сафед барои бастан 7000 мега бо муомила дорад. Риш буқаи сияҳ 7500 мега бо муомила дорад. На буқаи средний 6500 бо муомила дорад. Бозор 6000 нарх кидаист. На буқача ёш 5000 мега бо муомила дорад. Бозор 44-45 нарх кидаист. На буқача ёш 5500 мега бо муомила дорад. Бозор 4700, 4600, 4,5 нарх кидаист. На буқача ёш 5500 бо муомила дорад. Бозор 4800 нарх кидаист. Evet. 45 000 4500 yana savdosi bor. Bozor 3800 narx qilyapti. На буқача ёш 37 000 ина савдо шид ина. 37 000 бахшиш 3750 гуфтаисту 3700 нарх шид ина. Савдо шид 3700. На буқача ёш 4200 бо муомила дорад. Бозор 3800 нарх карданд. Буқача ёш 4500 бо муомила дорад. Бозор 4300 нарх кардастанд. Буқа барои бастан 6000 мега бо муомила дорад. Бозор 5700 5600 нарх кардааст. Буқачаи ёш 53 савдо шуда. 53 савдо шуда. Буқача ёш 5200 ина бо муомила дора. Бозор 45, 46, 44 нарх кардааст.